пеш аз ҳама саломи худро ба кулли мардуми мусулмон мерасонам. хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. азо раҳмат ки шумо видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. миннатдор ҳастам аз заряки шумо дӯстони азиз. имрӯз бошад субҳонаи мо инҷа сар мешавад. чойи саҳар тайёр касем. намхел тухмбирён бо пиёз мекунем дӯстони азиз. бо мо бошен то охири видеоро дастгирӣ кунед. касоне ки дастгирӣ мекунам, ман ҳам дастгирӣ мекунам дӯстони азиз. савоб шества бонен видеои мара. манам шуморо мебонам. касе ки бон дар комментария бинависед, ман ҳатман мебонам видеои шуморо дӯстони азиз. дастгирии якдигар пешравии ҳар яки мо аст дӯстони азиз. дар дунёи дурӯза ба хеле ва чимон дар кор нест. дастгирӣ кардан дар кор. ана михел дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидем пиёзои ма камтарак сирх чопак шид. сирхам не хай пухта хӯй. намихел тухморо шикастем, 6 дона ҳамроҳ кардем. зелен кардем. намихел дӯстони азиз, кӯдако пиёз намехӯранд. ба кӯдакоро бе пиёз мекунем. дарҷа инам бахмон намихел кардем дӯстони азиз. дарҷа бошад пушок шудесан. камтарак пушок доштум дӯстони азиз. пушокорам гуфтум ябора бошум. хай камтарак хеле видео када нишон додам. хай намихел дӯстони меҳрубон. дарҷа бошад хонаро руфтан дар корай. нигоҳ кунед ҳар када ҳар ҷо чие. хонаи кӯдаки майда дорам, хеле кишини бисёрай. хай дӯстони азиз, дарҷа бошад то ҳол шифонера наёвардан. ҷои шифонер холия, чӣ хеле ки дидесен. аз ман хонаро мерум уборка кесам, ҷамъ мекунам. бо мо бошен дӯстони меҳрубон. хай намахелака корбори ҳаррӯзаи мардами тоҷик намахелад. ҳар як хонаи мо шумо ҳам хел корбор ҳаст. хай ки бо нагем ки ҳамин кора мо ҳам метонем. ма просто барои видео пиршидани видео ҳамхел хай видео кардан. хонаро исӯсунша камера када барои ки чӣ пир шава. вақти магазини хелҷора мекунӣ интереси намешава. тамошобини кама барои хай ма хостам хел кам ами хонаро руфтану исӯсунша камера кунам дӯстони азиз. хай нама хел ма тез видеоро тез давак дабондагиям. тез иҷа ишон метаруфтеса барои долга рафта барам ха тез давакш кардам дӯстони азиз. хай нама хел и корбори ҳаррӯзаи мо мардумай. хонаро руфтум дӯстони азиз. ози ӯ хонаи дига мегзарем. хай нама хел
ана дӯстони азиз дар инҷа бошад. нам хелози утука тоза мекунем. Утук даруной намешкофако биҳад ҷазиран дӯстони азиз. утуки мо нам хел ҷаша часпондаем чизи намедонам. хелзи тоза мекунем. бо мо бошем ку бинем чӣ хел тоза мешавад ё ки не. баъд ба мо чӣ даркорай. нам хел оби ширгарм, лимони кислота 10 грамма. хелам хел амро мекунем. аралаш мекунем то ки ов шава ами лимони кислота. баъд дар утук мерезем. хайк дӯстони азиз, то охири видеоро бо мо бошем бинем ку чӣ мешава, ё тоза мешава ё ҷазир ябора мешава. хай ба фикрам ки тоза мешава. бояд ки тоза шава дӯстони азиз. чизои сафед мекунӣ вақтиам паритсаша мечиқӣ ҷазирӣ меброя. агар хел кунем баъд бо тоза хушрӯ мешава. полностью баланда мебунем то ки овош хушрӯ ҷӯш шава. аллакай ма гирёнаш кардам дӯстони азиз. иҷоза санҷидамош дӯстони азизам хел чиқидан мегирем ҷое ки паритса меброрам хел воздухаш меброя. хел меҷиқем полностью ами зангова ва ҷазири ами утук меброя. хел бибинем то охира бо мо бошем охираш ку чӣ мешавад. пеш овшапак хеле дора. ҷошани медиқем дубор барое ки тоза шава занг панг дошта боша. аллакай ман на сараш кам дӯстони азиз уже чӣ дора кам кам бировардесай. ина уже аллакай занговош буромеса хеле ҷазириам дарни утук меброя. бияд хушрӯ мада маъқул шид дӯстони азиз. ханама хел кунен утукотона тоза мешаванд. хелам хел чиш мекунем чиқидан мегирем меҷои ал меброра. пар чанд қа биброям қачай. хелам хел дӯстони меҳрубон бо мо бошем то охири видеора тамошо кунем. нигаҳ кунед дӯстони азиз бинед чӣ хел зангова буромесай. полни баланд бондагӣ ама чиш нигаҳ кунед зангова рехтесай. ҷазириш ҳам қа бисёра ки хушрӯ рехтесай. ба фикрам ки созаям хел кунен утукотона я бибинем бисанҷем. баъд полностью ки кардемам хел баъд ба зубнои паста қади чӣ мекунем шоткаи нодаркорӣ қади мешакем. нигаҳ кунен аллакай дидем чӣ хел зангова нигаҳ кунен. олибо мекунамш дӯстони азиз. нигаҳ кунен чӣ хел ҷазириш биромад. озбо мекунем оли ана нигаҳ кунен аллакай чӣ хел ҷазир ҳамаям дарни утукай дӯстони азиз. ҳаматам хел кунен утукотонам хел меброя. неки то ам хел биромадан шад чиқидан то ами овуш бучидани ами қитии ов дарни ами ова. хелам хел дӯстони азиз бияд ҷазир ҷама гуфтам видеоро гирён кардам. аллакай ма ярис шакидам чи видео куштагӣ. хелам хел дар шотка камтаракай ами зубнои паста мегирем мешакемш. результаташ хушрӯ биромад. полностью ҷазирӣ чиёш биромад. озинам хел бо мешакем ягон майдаи ки ҳастай меброя бо ҳар вақти ов медорая утукол ҷӯшакай хафо амчиёш меброянд зангова авчиё биромесена. аллакай худш маълумай ки ам дарниёям чӣ биромеса дӯстони азиз. хайр
результаташ соза шурух омада маъқул шид. Намедонам ки шумода маъқул мешавад намешавад. касе ки бихоҳад як бор басанҷе. созе барои шокои мактабии кӯдако чида зангова чош мерезанд. вақте чиам каде дигар киртои сафед ҷазир намешаванд. намехелҳай дӯстони азиз. хушрӯ тоза шид. ана дӯстони азиз дар инҷа бошад чӣ хеле ки шумо дидесен мо дача рафтесем. имрӯз корбори хонара кадем буд ки мо пиёда рафтесем. дӯстони азиз дача қариба ки намехела рост мерем дачамонай. кӯдако бо моан бобо момаш рафтагиян дачадан бо барвақт рафтан ҷо камтар кор доштан. мо корбори иҷара кадем бо ус мерем. намехел дӯстони азиз неҷа кӯдакора гуфтам бирин қати бобочон гарма берин не гуфтан мо қатита мерем. хай намехел мо рафтесем мози дара. хай бо мо бошен апои меҳрубон. касоне ки дар канали ман нав мемон мешавад ҳатман апои азиз обуна шавен, лайкро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо аст дӯстони азиз. хай намехел намехел дӯстони азиз ҷое ки мо зиндагӣ мекунем посёлкай. дар ин посёлка мо ҷои воениян ҳамаи ми одамо воения. ҳар як хона як кас ду кас воения. қаредка хел воени набоша мумкин. анаҷа дӯстони азиз чӣ хеле ки гуфтам ба кӯдако ки омадӣ ё магазин аввал медороран. мороженои камтари сусу гирифтем шом. инҷа уже кай дачаи мос тарак дачаи қариб кадем. дурам несте хай афтобият гарма дига намефурад. инҷа бошо дӯстони азиз алафчини мо омадагием асос. глора бинен полни алаф гирифта мегӯй ки алаф пошидаги уже панҷум бора ки мо амҷара тоза мекунем. озем бичинем панҷум борш мешавад. ира бинен беҳад алаф бисёр буромадагиай. озид хай тоза мекунем дикаса қати келан мо нардимонем. мома бобош давусу корбор чондан. момаш ошмон мекунан насиб боша. мо алаф мечинем. хай бо мо бошем. хай намехел дӯстони азиз беҳад гармай. ози сини глосояй ман ба бе перчатка меканам. ба назарам удобни бе перчаткай. барои дасти ростам телефона ба дасти чап кандесам аз телефона мекушам баъд бо ишон метам дӯстони азиз. инҳа глора мо чиндем. алаф палафоша тоза кем ози тоза шуруш мекунам бо ишон метам. дӯстони азиз чӣ хеле иҷор дидем поргия чизе боша меои тахта пахтанам хеле барои алаф накуна гуфтам аз чиз ёфтам дар амиҷо паркадагиам
все равно алаф ҷоша меёва мебуроя барои 2 рӯз аввай 1 рӯз боронам хел бароям хел бисёр боронгарӣ беяд бисёрай барояму бисёр алаф мебуроя дӯстони азиз хеле хел тоза кардем ним колай дига чӣ тоза кунем чӣ не бо 1 ҳафта пас аму хелай хай бо то 1 ҳафтара тоза хушрӯ места глакой ҷони қачон бадаван дӯстони азиз хай намахел дариҷа балонода чешонондагӣ бад кандан гирифтаншон барои пиршидан хай иш ниёз бо айош глаканоли ҷони чишаван хушрӯ шаван хел руфтем тозакем авасид мекунам мегӯ дар тоҷикистони аз дариҷаи паласака мепартоем соягӣ чанд тарафа шамола мезана хушрӯай алинҷа боша дӯстони азиз момаш ош мекунам ма успед намекунам мамаша ба фикрамо видео кунам оша момаш кадеса дӯстони азиз хеле хел аллакай оши мо тайёр шид мо вардоштем баъд гуфтем бия видео кунам уже ҷа мо вардоштагием просто хай барои съёмка и бринҷ ош дар ҷое бод хушрӯай дона донаи хушрӯ меяване ки ай бринҷи чӣ кара нафорид барои қоқай хеле дона донаи шира надорад ягон каста бринҷиш маъқул нашид хай оша ба маззаи хушрӯвоне ки бринҷи чӣ каста маъқул нашид барое ки бринҷи ката хеле чия намедонам чӣ хел бугум қоқам не хеле ширадор ки не маъқул нашиди бринҷи чӣ комушда намехӯранаем бринҷ инҷа шиштагиему палас партофтагӣ шамолак аво хушрӯам айҷо тозак авасид мекунам хай бо авлида чам созай сексия шитандада хел миемам ҷа то бегара меҷимбем баъд бо меирем аво биад хушрӯай аво софи хушрӯ дариҷа боша бо кӯдако обозӣ кесан чанд бора обозӣ ка буромадан аз камтарак дига орам обозӣ шанидам дига глако хушрӯам айҷо тоза хай инам хел хай дӯстони азиз корбор иҷаша корбор хайна кӯдако обозӣ доранд балон чишона кафондан басена пуст шидай чиёшон я бодам кадан дар корай